иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. салом бинандаҳои азиз, ба хотири таъмину суботу оромӣ, осудагии рӯзгор ва тинҷиву осоиштагӣ дар хонадони шумо, нашри навбатии криминалии ахбори Вазорати корҳои дохилиро ин лаҳза манзуратон менамоем. Бо шумо Мавлонзода Ҷамшед. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. нашаҷалоби трансмилӣ боздошт ва наздики 50 килограмм воситаи нашадор аз муомилот боздошта шуд. бора гирифта омда се қопча действительно айни ба фронт додам ки ман карам проверка карам ёфтам ин бор муноқишаи наврасону ҷавонон ба кордзанӣ анҷомид. ман рафта аз ман корро гирифтам бо орои мемрафтам гапзанӣ гуфтам берем ки ҷанг шуд ман шак қопча додам аҷои устод гурӯхтем. ноболиғ бо гумонбарӣ ба 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ ба даст афтод. дуздии 3 нафар зан дар ҳудуди бозори Истарафшан. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ. кормандони раёсати кофткои ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ чанд рӯз қабл бо гирифтани ахбороти оперативӣ фаъолияти пинҳонкоронаи шабакаи трансмилии нашаҷалобро ки аз шаҳрвандони хориҷӣ иборат мебошад ифшо ва аз ин гурӯҳи нашаҷалоб тавонистанд наздик ба 50 килограмм мухаддароти нави ҳашиш мусодира намоянд. майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода дар ин хусус гузориш омода намудааст. мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба шумор меравад. Вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади ошкор ва дастгир намудани қочоқчиёни ин маводи заҳрогин ба таври ҳамешагӣ коркардҳои оперативии ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуда аз интиқол ва паҳншавии ғайриқонунии воситаи нашадор пешгирӣ ва бо ин роҳ солимии ҷомеаро то андозае ҳифз менамояд. дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки бо маҳорату малакаи баланди касбӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ амалӣ карда шуд, як шабакаи интиқолдиҳандаи воситаи нашадор ки кишвари моро ҳамчун кишвари транзитӣ мехостанд истифода баранд, ошкор карда шуда ба фаъолияти ҷинояткоронаи онҳо хотима бахшида шуд. зимни пайгирӣ ва назорати оперативӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ дар дидбонгоҳи ноҳияи айнӣ шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон Кариякдиев Зикрулло Маҳмадқулович соли таваллудаш 1985 сокини вилояти Баткент ҳамчун гумонбар дар интиқоли миқдори махсусан калони воситаи нашадор дастгир карда шуд. зимни кофткови воситаи нақлиёти номбурда тамғаи BMW аз махфигоҳи махсус дохили зарфи сӯзишвории газӣ 85 бастаҳои бо скотчи рангашон зард печонида шуда дарёфт карда гирифта шуд. дар натиҷаи ташхис муайян карда шуд ки воситаи нашадори мусодирашуда нави ҳашиш буда вазни он 49 килограмму 106 граммро ташкил медиҳад. зимни пешбурди чорабинии оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд ки Кариякдиев Зикрулло ин миқдор воситаи нашадорро ба воситаи ҳаммаслаконаш аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда мехост тавассути вилояти Суғд ба ҷумҳурии Қирғизистон интиқол диҳад. 24 километр мерид гуфт боро ҳамун ҷоҳай гуфт сон рафтам бора гирифтам гуфтаги ҷош сурат партиф ман баба сурат видео сон ҳам видео ёфта рафтам бора торикӣ ёфта рафтам бора гирифта омдам се қопча действительно айни ба фронт додам ки ман карам проверка карам ёфтам ин бора. барои муайян ва дастгир намудани дигар ҳаммаслакони ин гурӯҳи трансмилии нашаҷалоб чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ идома дорад.
وابسته به حالت مذکور نسبت شهروند جمهوری قرقیزستان کریکدیو ذکرالله طبق طلبات ماده 200 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده نام برده در حبس پیشکی قرار دارد. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر خوجند نیز با دایر نمودن مجموعه چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی چهره نشه‌جالبی را آشکار ساخته از عاقبت ضررآور مخدرات جامعه را حفظ نمودند. نشه‌جالب ساکن ناحیه فرخار ولایت ختلان بوده می‌خواست نزدیک به 7 کیلوگرم واسطه‌های نشه‌دار افیون و حشیش را در ولایت سوخت به فروش برآورد، اما تیر او خاک خورده به دست میلیسیا افتاد. شرح این جنایت در گزارش همکارانمان. شهروند اسویف سمندر حرمتاللهویچ соли таваллудаш 1993 استقامتکننده ناحیه فرخاری ولایت ختلان در به فروش برآوردن 1 کیلو 130 گرم افیون و 5 کیلو 503 گرم واسطه نشه‌داری نمودی حشیش گمانبر است که وزن عمومی مخدرات 6 کیلو 633 گرم را تشکیل می‌دهد. دیده و دانسته دست زدن به معاملات غیر قانونی واسطه نشه‌دار سرنوشت گمانبر شده سمندر اسویف را دیگرگون ساخت. اکنون او را ضرور است پاداش عملی جنایتی را بیند. مخدراتی از او مصادره شده با راه قاچاق وارد تاجیکستان شده است. عین حال در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر خوجند از روی کردار جنایتی با دسترسی طلبات ماده 200 قسم 3 کودکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز و برای معین کردن شخصیت همشریکان گمانبر شده روانه شده است که علاقمندی آنها در عملی گشتن نقش جنایتی جای دارد. در ناحیه شامنصور میلیسیا یک حالت اوباشی را آشکار نمود. یک گروه جوانان و نابالغان میان هم مناقشه نمودند که یک نفر از ضرب کارد جراحت برداشته بستری بیمارخانه گشته است. سیراجدین شکوری عاید این مناقشه گزارش می‌دهد. از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی یک در ناحیه شامنصور جنایت اوباشی آشکار و گمانبران آن دستگیر کرده شدند که متاسفانه دو گروه نورسان بین همدیگر مناقشه نموده در نتیجه یکی را به واسطه کارد مجروح نمودند. ضمن پیشبرد کارهای تفتیشاتی معین کرده شد که سنه 24 می سال جاری تقریبا ساعت 13:30 گمانبرشونده قلندارов موسیجون شهرتویچ سنه تولدش 2004 ساکن شهر وحدت دهه شهرستان از روی مسئولیت پیشکی مختارов شیرعلی عارفویچ، رحیمов ناظم عظمتویچ، بازارov عبدالحاشم عبدالمنانویچ و بایمرادov یوسف اکرامویچ ساکنان شهر دوشنبه را برای صادر نمودن جنایت اوباشی به کوچه سودای ناحیه شامنصور برده است. اینها مدام جمع کردم 10 کس شدیم دمشق 15 رفتیم جده رفتیم رحمتجان قطعه 7-8 نفر آدماش بودم. یکم کارچه را برو رحمتجان سینما دوید ما را برم کارچه داشتیم برآوردم سرش کردم. من رفته از من کار را گرفتم با روی نمو رفتم گپ زنی گفتم بریم که جنگ شد مالت شهر کارچه دادم اجایی ساعت گرفتیم. از جانب دیگر شهروند زوربکوف جهانگیر انورویچ سنه تولدش 11 اکتبر 2003 ساکن شهر دوشنبه ناحیه شامنصور کوچه مستانگلوف با همراهی خود شهروندان حکیم و فریدون محمد سعیدویچ سنه تولدش 2005 نابالغ رحمتجان احمدجان جابیروف شکرالله شمساللهویچ سنه تولدش 2005 استقامتکننده ناحیه ورزاب را آورده بین دو گروه مناقشه سر زده یکدیگر را مورد علت کوب قرار دادند. هنگام مناقشه گمانبرشونده مختارов شیرعلی با استفاده کاردی در دستش بوده 3 مرتبه در قسمت قفای پای جابیروف شکرالله ضربه زده به او جراحت جسمانی رسانیده است. ما گفتی از برای رفتیم یا 10 تا همچنین رفتیم 15 شدیم چی رفتیم جدی وگزار رفتیم تا بایی کج میگن که میگن کلچه بروار و ما باید نامه کلچه اگر گرفتیم و بچه را یک کلچه دادم تمام. وابسته به حالت مذکور این زمان نسبت مختارov شیرعلی طبق طلبات ماده 237 قسم 3 و ماده 110 قسم 2 و نسبت دیگر اشتراکچیان مناقشه مذکور طبق طلبات ماده 237 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده های جنایتی آغاز کرده شده مورد تفتیشات پیشکی قرار دارد. риоя нагардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд боиси он гардид ки як нафар ноболиғ даст ба ҷиноят занад.
боздошт гардида дар 5 ҳолати ҷинояти дуздии гумонбар буда, асосан аз дохили воситаҳои нақлиёт ва аз мағозаҳои шаҳрвандон маблағ ва дигар молу маҳсулотро ба яғму мебурд. шарҳи ин ҷиноятҳои содирнамудаи гумонбар дар гузориши навбатӣ. агар дар оилаи ашхоси бемасъулият ва дар муҳити носолим тарбия ва ба воя расидан яке аз омилҳои асосии ҷинояткор гардидани фарзандон ба шумор равад, омили дигари дур аз маърифату одоби инсонӣ мондани наврасон ин бетарафии ҷомеа мебошад. мутаассифона имрӯзҳо даст задан ба кирдорҳои хилофи қонун барои бархе як одати муқаррарӣ гардидааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри леваканд дар натиҷаи фаъолияти оперативӣ дар пайи аризаи сокинони шаҳри мазкур оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маблағҳои пулӣ, маводҳои ғизоӣ, як нафар ноболиғ соли таваллудаш 2006ро ки пештар гузаштаи ҷиноятӣ дорад бо гумони даст доштан дар дуздии моликияти шаҳрвандон дастгир намуданд. гумонбаршуда сокини шаҳри леваканд буда дар 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ даст дораду ин кирдорҳои ҷинояткоронаашро дар ҳудуди шаҳри леваканд содир намудааст. усули дуздиҳои гумонбаршуда шикастани тирезаҳои нақлиёт ва мағозаҳои шаҳрвандон ва дохили он гашта ва аз дохил дарёфту тасарруфи пули нақд, ашёҳои қиматнок ва маводҳои ғизоӣ мебошад. боздошти гумонбаршуда барои идома наёфтани кирдори ба ҷомеа хавфнок аз ҷониби кормандони милитсия мусоидаткунанда бошад ҳам мақомоти милитсия аз шаҳрвандон даъват ба амал меоранд ки дар ҳифзи моликияти шахсӣ бепарво набошанд ва ҳатман аз чораҳои бехатарӣ муҳофизатӣ кор гиранд. ман бо муддати 4 суд шудаам. баъд аз суд шудан баромада ва боз ба 5 ҳолати дуздӣ даст задаам. نسبت نابالغ НМ پرونده جنایتی با مدت 144 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. дар шаҳри истарафшан кирдори ба ҷомеа хавфноки 3 нафар занеро ошкор намуданд ки ба амали нангини дуздӣ даст зада нафосати зан модарии худро догдор сохтанд. дуздиҳо дар ҳудуди бозори марказии шаҳри истарафшан ба қайд гирифта шуда баъди муроҷиати ҷабридагон ба милитсия ошкор шуданд. оиди чапдастиҳои модару духтар ва нафари сеюм дар гузориши ҳамкоронамон тамошо кунед. вонамуд кардани худ ҳамчун харидор ва пасон пинҳонӣ аз чашми фурӯшанда ки ба хизматрасонӣ мизоҷон банд буд услуби дуздиҳоест ки милитсияи шаҳри истарафшан ба зани 57-сола ва духтари 29-солааш истиқоматкунандагони ҷамоати деҳотӣ зарҳалоли шаҳри истарафшан нисбат медиҳад. онҳо дар тасарруфи 2 адад телефон гумонбар мебошанд. من پسرم با من پاتینگا گرفته بودم نمیدونم یک چشمم غلطیده میگه کار شد که بخشش کنم. فقط تلفن گرفته شما؟ ها فقط تلفن. چیکار کردی تلفن؟ فروختم پول در کار شد. ҳудуди латтабозор макони дуздиҳо буда телефонҳои мобилии тамғаи Samsung A13 ва Redmi 9A ки соҳибкорон дар дохили дукон гузошта дар пайи хизматрасонӣ буданд аз ҷониби гумонбаршудаҳо тасарруф шудааст. дуздиҳо дар як вақт содир нашуда фосилаи байни онҳо 1 ҳафта мебошад. аввал модар ба дуздӣ иқдом намудааст ва баъдан духтар кирдори модарашро такрор менамояд. که در بیستاده بودم پشتم گرداندگی بود نکسن و هم تو در آمد و هم تو چهار زمان این خریدار بار میبیند پتا من وقتی ایستادم معامله کرد یعنی برفت اینجا گرفته که من ندیدم نکسن تلفنم من اینجا بیستادگی بود اینجا با بار بود اینجا با مقدار بار خالی کردگی بودم گرفت من گشتم معامله کرد گسیل کرد بعد از اگر تو تلفن میگیرم هم تو آمده بینم бо муайян шудани кирдори ба ҷомеа хавфнок хавфи идомаёбии дуздиҳо аз ҷониби гумонбарон хотима ёфт. ба ҳамин монанд раста ва роҳрафҳои дохили бозор макони дуздиҳо барои зани 49-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти чорбоғи шаҳри Истарафшан гардид. гумонбар шуда бо истифода аз услуби классикии дуздӣ санаи 11 май ҳолати бепарвоии зани 55-соларо истифода намуда сумкаи ӯро тасарруф менамояд. дар дохили ҷузудон 4300 сомони пули нақд, гӯшвори тиллоӣ, шиносномаи миллӣ ва як адад корти бонкӣ мавҷуд будааст. милитсия нагузошт ки гумонбаршуда аз даромади ғайриқонунӣ хушҳолӣ намояд. баъди муроҷиати ҷабрдида дар натиҷаи чорабинҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дуздӣ боизи гарм ошкор ва зарари расондашуда барқарор гардид. дӯст доштан, эҳтиром кардан, ба қадри ранҷу заҳмат ва меҳру муҳаббати модар расидан қарзи инсонии ҳар як фарзанд аст. мутаассифона имрӯз дар ҷомеа нафароне ёфт мешаванд ки ба ин ҳама заҳмату бедорхобиҳои модар нарасида боз модаронашонро озору азият медиҳанд.
гузориши навбатӣ нисбати як нафар модарозор омода гардидааст. аз ҷумла дар асоси муроҷиати волидайн шаҳрванд абдураҳимов диловар илҳомович санаи таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе кӯчаи раҳмон набиев дастгир карда шуд. зимни санҷиш муайян гардид ки номбурда пайваста ба нӯшидани машрубот машғул шуда дар ҳолати мастӣ волидайни худро озор медодааст. чунончи санаи 3 майи соли ҷорӣ тахминан соати 9 абдураҳимов диловар боз дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматиаш омада бо падару модари худ муноқиша намуда тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кардааст. ҳамзамон ба амр ва талаботи қонунии кормандони милитсия итоат накарда дар ҳолати мастӣ нисбати дигар атрофиён низ бо алфози қабеҳ даштном дода боиси халалдор гаштани оромии шаҳрвандон гардидааст. ман аз падару модарам бахшиш мепурсам ки вақти масҷида хафа кардаги бошум шумо. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати абдураҳимов диловар барои вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва модарозориву итоат накардан ба талаботи қонунии кормандони милитсия маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда бо мақсади чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. суд дар навбати худ нисбати номбурда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз татбиқ намуд. ҳамватанони арҷуманд, дар фарҷоми барнома хоҳони онем ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. хайр, тансияту хонаобод бошед. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.